ҳамёз ҷа видеоро дидам. Як тоҷика гӯё педофилӣ да мақсад гунаҳгор кардистан. Ак намедонам видео ростай нестай. Агар ам паҳад када бошам кора на самом деле илоинам пожизненность битана. Я чиза қарм кард ки ак ура қапидиян мардум талпаам калазардо. Я паданалат я занаки тоҷики дига медава. Ак рост мега дурӯғ мега ки мега кӯдаки марам хеле ғам дод мега. Мақсад ҳамҷо хча қатикеса. Охай паҳад диди ки ам намедонам ростай дурӯғай ам кора кадай накадай. Хай итак амро бурда маҳкам кесан. Бо ту занак табаги киҷо лезет мекунӣ. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. Албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. ассалому алайкум. рӯзтон бахайр. бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. бародарои азиз, ай ҳамаи шумо хоҳиш видеоро то охир бо диққат хуб гӯш кунед ва ҳатман фикрихтона дар комментария нависед. наворе ки шумо дар аввали видео дидед, як шаҳрванди тоҷика дар масъалаи дастдарозӣ ба кӯдакони ноболиғ, яъне ки шумо даҷа дидед, ба кӯдакони ноболиғ дастгир карданд. вақте ки ба кӯдакони ноболиғ дастгир мекунанд, пишти амихел баъзе барзагово бовар кунед дигар муҳоҷиро ҳам дар азобу шиканҷа қарор мегиранд. то ба кай ин зулм, то ба кай ин мусибат нисбати муҳоҷирони тоҷик мешавад? бо шаҳрванди Тоҷикистон будаем. бародаро ва касое ки Россия меоед, аз шумо хоҳиш вақте ки пешай омаданд, ҳар кас барои худаш мақсад бигузорад. чӣ мақсад? мақсад бигузорад ки ман ба кадом мақсад рафтаистам, ба кадом ният рафтаистам, барои чӣ рафтаистам. бовар кунед мегардед мен дами Россия камтар чашмотон боз мешава, ба духтарои ба ҳамои кӯдакҳои калазардо гап мепартоед ва ба сӯи шумо механданд. фикр мекунед ки аз шумо да одами хушрӯ, аз шумо да одами симпатични нест. баъд дастдарозӣ мекунед, ба ҳар хел корҳои бемаънӣ мекунед, оқибати корро фикр намекунед. тӯли чанд вақт мешавад, солҳо мешавад ки дар ҳамин масъала таъкид мекунанд. як гурӯҳ бадбахто ҷамъ шудагиянд, сайти духтарӣ кушода, ҳамин муҳоҷирое ки нав омадагиянд мебинанд ки русиро намедонанд, қатишон чахчах мекунанд. ин бечора беақл говори қатиш суҳбат мекунад, ай ӯ сурат талаб мекунад, сурат ба адрес мепартоянд, мераванд, баъд дастгир мекунанд, ана баъд шата мехӯранд, баъд рӯз надоранд, баъд мегӯянд ки калазардо моро чашми дидан надоранд. охи ҳар рӯз ҳар вақт мо ҳамин хеле корҳоро давом дода мегирем. не толка калазардо, балки ҳамин мардуми худмон моро чашми дидан намекунанд. қилиқое ки шумо дар уҷа мекунед, дар тамин ватани худтон намекунед. тем боле шумо дар ватани бегонаед, шумо дар уҷа ҳеҷ касед. боварам кунед, ин рӯзаро мо паси сар кардем. барои чӣ? кӯдакон, ҳамон духтароне ки 12, 13, 14 сола ҳастанд, мефорад ки қатъи шумо суҳбат кунанд, шиносоӣ пайдо мекунанд. барое ки во ҳамин ҷавонои худшон ин чиза интизор намешаванд. муҷаддад ба статья, ба қонун итоат мекунанд. ба несовершенный лет статья мақсад маҳкамай, значи маҳкамай. ин хел баъзе бародарои мо мераванд, корҳое мекунанд нисбати онҳо, баъд дигар муҳоҷирони корӣ, дигар муҳоҷирони тоҷик, дигар шаҳрвандони тоҷик русиё мешавем.
اومدین با مقصد کار کردن، اومدین با مقصد تأمین اهل اویلا و زندگی، اومدین با مقصد که پدر و مادر شما در اونجا انتظاره که بچه‌م کار کرده است میوید زن میگیره، لیکن این معنی او را نداره که شما بیاین همین خیلی کار کنین 10 سال 15 سال که یک سال بگین یک سال شما را ترمه کند، پدر و مادر شما در اونجا چی عذاب و چی مشقت ها و چی شکنجه ها میخورن. مایل یگون کس هم فکر نکنین. جوان ها اقلا پدر و مادر خودتون فکر کنین، عاقبت کارتون فکر کنین.